дар асоси иҷрои дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва тадбирҳои пайгиронаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, пойтахти мамлакат рӯз то рӯз ободу зебо гардида, бо бунёди иншооти гуногун таъинот инфрасохтори шаҳр такмил ёфта, шароити мусоиди кору зиндагӣ ва истироҳату фароғат таъмин мегардад. салом бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии таҳлилии Тоҷикистон аст. манзури шумо. вусъати тадбирҳои ободониву созандагӣ дар шаҳри Душанбе нишони он аст, ки масъулин дар самти ба як шаҳри тозаву озода ва пешрафта табдил додани пойтахти мамлакат тадбирҳои заруриро амалӣ месозанд. дар доираи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе давоми чанд соли охир тадбирҳои ободониву созандагӣ дар шаҳр бо авҷу вусъати тоза идома доранд. имрӯзҳо симои шаҳр ба куллӣ тағйир ёфта хеле ободу зебо шудааст. ҳамчунин инфрасохтори саноатии шаҳр низ мукаммал гардида ҳамасола корхонаҳои нави саноатӣ бунёду навсозӣ карда мешаванд. 16 июл дар пойтахти мамлакат бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ корхонаи истеҳсоли маҳсулоти нонию қаннодии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нонпаз марҳилаи дуюми корхонаи истеҳсоли халтаҳои полипропиленӣ, платаҳои чопӣ ва фурӯзонакҳои диодии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ғайргурӯҳ, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷавоҳироти заргарии Зарафшон ва бинои тарабхонаи Баҳорфарел мавриди истифода қарор дода шуданд. муфассал дар гузориши ҳамкорони мо. 16 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт корхонаи истеҳсоли маҳсулоти нонию қаннодии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нонпазро мавриди истифода қарор доданд. иншоот дар заминаи корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни бузургу муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо риояи санъати хоси меъмории миллӣ бунёд ёфта, корҳои навсозӣ ва мутобиқгардонӣ ба замони муосир соли 2021 оғоз гардидааст. таъкид бояд кард, ки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нонпаз аз солҳои 30-юми қарни гузашта фаъолият дошт ва бо пешрафти замону рушди ҷомеа тамоми дастгоҳу таҷҳизоти он корношоям гардида буд. бо дастгирӣ ва ҳидоятҳои созандаи роҳбарияти олии сиёсии кишвар иншоот пурра навсозӣ гардида, дар он тамоми инфрасохтор барои истеҳсоли маҳсулоти нонию қаннодӣ муҳайё гардидааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз шароити фароҳам гардида ва раванди истеҳсолот ба ташаббускорон ҷиҳати ҳамоҳангӣ дар амалисозии ҳадафҳои созандаи ҳукумати кишвар изҳори миннатдорӣ карда, иқдоми мазкурро намунаи олии дастгирӣ ёфтани сиёсати давлату ҳукумат дар самти бунёдкориву созандагӣ арзёбӣ намуданд. иттилоъ дода шуд, ки имрӯз дар корхонаи нонпаз беш аз 80 намуди маҳсулоти нонию қаннодӣ аз ҷумла нон, батон, багет, кулчаҳои қандин, торт, круасан, шириниҳои варақӣ ва амсоли инҳо истеҳсол карда мешавад, ки бо таъмҳои хоса дар бозори истеъмолӣ харидорони худро пайдо кардааст. иқтидори истеҳсолӣ дар як шабонарӯз 40 тонна маҳсулоти нонӣ ва 5 тонна маҳсулоти қаннодӣ мебошад. тамоми дастгоҳу таҷҳизоти насбшуда аз давлатҳои Олмон ва Италия ворид гардидааст, ки аз ҷиҳати самаранокӣ нерӯи барқ, каммасраф ва бисёрфунксионалӣ мебошанд. тавре иттилоъ дода шуд, бо пурра ба истифода додани корхонаи нонию қаннодии нонпаз теъдоди кормандон аз 200 то 400 нафар расонида мешавад, ки дар ин замина иқтидори истеҳсолӣ низ ба маротиб зиёд хоҳад шуд. барои ба фурӯш баровардани маҳсулоти ниҳоӣ дар ҳудуди ноҳияҳои пойтахт ташкили 24 нуқтаи фурӯш дар назар дошта шудааст ва барои анҷоми хизматрасонӣ мошинҳои хизматӣ ҷалб хоҳанд шуд. мавриди зикр аст, ки намои зоҳирӣ бино бо усулҳои нави меъморӣ бунёд ва чароғон шудааст. саҳн ва атрофи корхона сабзкорӣ шуда, ҳамчунин роҳравҳои берунии он ва таваққуфгоҳ асфалтпӯш гардидааст. корхона дар масоҳати 4800 метри мураббаъ доман густурда аз ҷониби соҳибкори ҷавон Усмон Мирзоалиев бунёд гардидааст. иншоот аз сехҳои алоҳидаи истеҳсолӣ иборат буда, ҳуҷраҳои роҳбарият, муҳосибот, фурӯш, маҷлисгоҳ ва ошхона барои 100 нафар дар бинои маъмурии дуошёна ҷойгир карда шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо кормандон ва масъулин ба онҳо ҷиҳати
ҷиҳати беҳтар кардани сатҳу сифати истеҳсолот ва рақобатпазир намудани он дастуру маслиҳатҳои муфид дода ба фаъолият пардохтани корхонаро қадами муҳим барои рушди соҳаи саноат дар пойтахт арзёбӣ намуданд. Дар навбати худ кормандон ва масъулини коргоҳи номпас ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дастгирии ҳамешагӣ ва фароҳамсозии шароити созгори кору фаъолият изҳори миннатдорӣ намуда ӯҳдадор шуданд ки минбаъд низ дар амалишавии ҳадафҳои созандаи ҳукумати кишвар дар самти рушди соҳаи саноат саҳми муносиби худро хоҳанд гузошт. 16 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахти мамлакат дар ҳудуди парки технологияҳои инноватсионии ғайргурӯҳ марҳилаи дуюми корхонаи истеҳсоли халтаҳои полипропиленӣ, платаҳои чопӣ ва фурӯзонакҳои диодии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ғайргурӯҳро ки аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Акбар Асадулло бунёд шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. зимни боздид ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки марҳилаи дуюми корхонаи истеҳсоли маҳсулоти полипропиленӣ дар асоси технологияи муосири соҳавии ширкатҳои пешқадами ҷаҳонӣ фаъолият менамояд. таҷҳизоти корхона аз ширкати Старлингери Австрия харидорӣ гардида дар Осиёи марказӣ феълан ягона ба ҳисоб меравад. ёдовар мешавем ки марҳилаи аввали корхонаи мазкур соли 2020 аз тарафи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ифтитоҳ гардида буд. марҳилаи дуюми корхона аз хатҳои иловагии истеҳсоли риштаҳои полипропиленӣ, духти матто, ламинатсия, суратофарӣ, буруши матто ва насби клапанҳои автоматӣ иборат буда имкон медиҳад ки 140 нафар ба кори доимӣ таъмин гарданд. мувофиқи нақша дар ояндаи наздик шумораи коргарон ба 600 нафар расонида мешавад. иқтидори истеҳсолии корхона аз 70 миллион дона халтаҳои полипропиленӣ то ба 120 миллион дона расонида шуда. талаботи бозори дохилӣ дар соҳаҳои саноат, кишоварзӣ, кимиё ва ғайра пурра бо халтаҳои дорои клапани автоматӣ бо технологияи инноватсионӣ қонеъ мегардад. вобаста аз маҳсулоти борпечонии хориҷӣ бартараф мешавад. ҳамзамон бо афзоиш бахшидани ҳаҷми истеҳсол содироти маҳсулоти ватанӣ ба роҳ монда мешавад. насби технологияи муосир имкон медиҳад ки корхона бе партов фаъолият намуда боқимондаи ашёи коркардшуда ба дигар корхонаҳои саноатӣ барои истеҳсоли номгӯи дигари маҳсулоти саноатӣ равона карда шавад. ғайр аз халтаҳои барои семент ҳамчунин ширкати ғайргурӯҳ тибқи фармоиш имкон дорад ки тавлиди халтаҳои полипропилении орд, дигар номгӯи маҳсулоти ғизоӣ ва маҳсулоти кимиёвиро ба роҳ монад. тамоми марҳилаҳои истеҳсолии халтаҳои полипропиленӣ шурӯъ аз коркарди ашёи хом то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ ва рангу ороиши он дар худи корхонаи навтаъсис роҳандозӣ гардидааст. президенти кишвар зимни боздид ба фаъолияти истеҳсолии корхона ва иқдоми соҳибкори ватанӣ баҳои баланд дода ба онҳо ҷиҳати назорати сифат ва тавлиди маҳсулоти рақобатпазир дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. ҳамчунин дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли платаҳои чопӣ ва фурӯзонакҳои диодӣ оғози расмӣ бахшида бо раванди истеҳсолот шинос шуданд. таҷҳизот ва технологияи наву инноватсионӣ аз ҷумҳурии Корея, ҷумҳурии мардумии Чин ва Ҷопон харидорӣ ва ба корхона ворид гардидааст. корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ ва дигар таҷҳизоти равшанидиҳанда дар кишвар ягона буда дар доираи дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи таъмини саноатикунонӣ бо суръати кишвар сохта шудааст. корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ ва платаҳои чопӣ аз хатҳои автоматӣ аз ҳамдигар мустақили платаҳои чопӣ, рангуборкунӣ, насбу васли фурӯзонакҳои диодии мурудшакл, прессофарии оҳан, пластмасса барои фурӯзонакҳо ва ғайра иборат мебошад. хати истеҳсоли платаҳои чопӣ имкон дорад ки маҳсулоташро на танҳо барои фурӯзонакҳои диодӣ, балки барои зиёда аз 150 номгӯи таҷҳизоти барқӣ аз қабили яхдон, кондитсионер, телевизион, камераҳои назоратӣ, ҳисобкунакҳои барқӣ ва ҳамчунин мошинсозию мебелбарорӣ тавлид намояд, ки замина барои рушди дигар соҳаҳои саноат дар кишвар мегардад.
бунёди корхонаи мазкур ҳамчунин имкон медиҳад ки истеҳсоли платаҳои чопӣ ва қисмҳои фурӯзонакҳои диёдӣ дар дохил ба роҳ монда шуда тоҷикистон ба яке аз калонтарин истеҳсолкунандагони маҳсулоти мазкур дар минтақаи осиёи марказӣ табдил ёбад. дар маҷлисгоҳи корхонаи истеҳсоли платаҳои чопӣ ва фурӯзонакҳои диёдӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаҳои минбаъдаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ғайргурӯҳ муаррифӣ карда шуд. тибқи нақша дар ояндаи наздик корхонаи истеҳсоли смартфонҳо, планшетҳо, соатҳои рақамӣ, ноутбукҳо ва камераҳои назоратӣ дар шаҳри Душанбе бунёд меёбад. корхонаи мазкур аз пажӯҳишгоҳи тадқиқот ва рушд хаттҳои истеҳсоли қисмҳои металлӣ, пластикӣ, платаҳои чопӣ ва хатти васлу насб иборат мебошад. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз намоиши маҳсулоти корхона дидан карданд. аз ҷумла семент, гаҷкартон, халтаҳои полипропиленӣ, маҳсулоти гигиенаи шахсӣ ва ғайра ба намоиш гузошта шуд. бояд зикр кард ки гурӯҳи корхонаҳои ғайюр дар 3 корхона солона 2,5 миллион тонна семент истеҳсол менамояд. вобаста ба ин ба халтаҳои полипропиленӣ талаботи зиёд дорад. аз ин рӯ 80% халтаҳои истеҳсол гардидаи корхона барои қонеъсозии талаботи худи ширкат истифода мегардад ва 20% дигар ба коргоҳу корхонаҳои ватанӣ ва содирот ба дигар кишварҳо пешниҳод мешавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ғайргурӯҳ ҷиҳати истифодаи пурра аз иқтидорҳои мавҷуда дар ин самт ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ барои шаҳрвандони кишвар дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. 16 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои пойтахт ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷавоҳироти заргарии зарафшонро ба истифода доданд. иншооти нави истеҳсолӣ аз коргоҳҳои заргарӣ ва маркази фурӯши тилло иборат буда дар як сол иқтидор дорад то 1 тонна тиллоро коркард намояд. минбаъд намудҳои гуногуни ҷавоҳирот бо истифода аз технологияи муосир дар ҳамин ҷо истеҳсол ва пешниҳоди мизоҷон гардонида мешавад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсиси корхонаи нави саноатиро дар шаҳри Душанбе ҷиҳати истихроҷу коркарди металлҳои қиматбаҳо дар дохили кишвар то маҳсулоти ниҳоӣ муҳим арзёбӣ намуданд. бо амалӣ гардонидани ҳадафҳои ҳукумати кишвар аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷавоҳироти заргарии зарафшон тибқи лоиҳа 65 ҷойи навикорӣ таъсис дода шуд. 23 декабри соли 2022 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон супориш дода буданд ки ҷиҳати таъсиси 4 корхонаи коркарди металлҳои қиматбаҳо то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ тадбирҳои зарурӣ андешида шавад. бо иҷрои саривақтии ҳамин супориши роҳбари давлат ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷавоҳироти заргарии зарафшон дар ҳамкорӣ бо сармоягузорони чин сохта ба истифода дода шуд. корхона аз ҳуҷраҳои рехтагарӣ, буриш, занҷирбофӣ, қолабрезӣ, нақшбандӣ, бастобанд ва дигар коргоҳҳо иборат мебошад. хатҳои нави технологии корхона имкон медиҳад ки ашёи хоми маҳаллӣ то сатҳи ниҳоии коркар ва аз он маҳсулоти зарурӣ мутобиқ ба талаботи бозорҳои байналмилалӣ истеҳсол шавад. намудҳои гуногуни маҳсулоте ки дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷавоҳироти заргарии зарафшон истеҳсол карда мешавад дар мағозаи корхона муаррифӣ карда шуд. корхонаи саноатӣ аз ду бинои 2 ва 3 ошёна иборат буда ҳудуди он ки 301-ро ташкил медиҳад чароғон ва сабзкорӣ шудааст. умуман дар ҳамин мавзеъ таъсиси ҳамин гуна 4 корхонаи саноатӣ бо таъсиси 300 ҷойи навикорӣ ба нақша гирифта шудааст. инчунин дар ҳамин рӯз марҳилаи дуюми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ТВ Душанбе саноати кӯҳӣ муаррифӣ карда шуд. хати нави технологӣ дар як шабона рӯз иқтидори коркарди 4000 тонна маъданро дошта аз он хокаи тилло истеҳсол карда мешавад. арзиши умумии сохтмони марҳилаи дуюми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ТВ Душанбе саноати кӯҳӣ 650 миллион сомониро ташкил намуда дар он таъсиси 600 ҷойи навикорӣ пешбинӣ карда шудааст. 16 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи ҳофизи Шерозии ноҳияи Синои пойтахт
بینای طربخانه بهار فرل را مورد استفاده قرار دادند. انشاءات معاصر خدمترسانی و سیاحی مطابق دستور و هدایت‌های سرور دولت محترم امامعلی رحمان در دایره تدبیرهای سازندگی به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه از جانب صاحبکار وطنی راهبر جمعیت دارای مسئولیت محدود بهار سید محی‌الدین سیفوف بنیاد شده است. یادآور می‌شویم که 10 نوامبر سال 2022 پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان ضمن افتتاح حوزه ماهی پروری جمعیت دارای مسئولیت محدود بهار در موضع اولوچدره دهات رامت شهر وحدت دستور داده بودند که با استفاده از این امکان در پایتخت کشور نقطه‌های فروش گلماهی و خوراک‌های از آن آماده شده را تأسیس دهند. کارهای ساختمانی و بنیادی در این انشاءات خدمترسانی و سیاحی با جلب متخصصان محلی در مهلت کوتاه با رعایت صنعت خاص معماری ملی و معاصر با صفت بلند به انجام رسانده شده است. بینای طربخانه بهار فرل از تاخانه وسیع و شونه عبارت بوده دارای 3 تالار کلان، حجره‌های علاهیده اویلوی، نقطه فروش ماهی و دیگر انشاءات یاری رسان می باشد. مساحت عمومی انشاءات نزدیک 1 هکتار بوده با افتتاح آن زیاده از 100 جای کاری مهیا گردیده است. در طربخانه امکان است که در یک وقت به زیاده از 500 نفر خدمت رسانیده شود. خوراک‌ها از ماهی در این طربخانه از طرف آشپزان ماهر آماده می گردد. در طربخانه همچنین دیگر نوع‌های خوراک‌های ملی و اروپایی با طعم و لذت خاص تیار و پیشنهاد میزبان می‌گردد و به تاکید مسئولان تنها از ماهی نزدیک 20 نوع خوراک و در عموم 100 نوع غذا و خورش‌ها آماده کرده می‌شود. در نقطه فروش طربخانه ماهی زنده، دودپز، تخم ماهی، گوشت پرنده استحصال خودی و چاروا به فروش برآورده شده است. تاکید گردید که تاجیکستان با طبیعت بهشت‌آسای کوهسار، ترما و پیریخ‌ها و رودهای شوخ سرداب امکان دارد که از جهت استحصال و صادرات گلماهی در جهان در جای اول قرار داشته باشد. طور اطلاع داده شد فعلا اقتدار استحصالی جمعیت دارای مسئولیت محدود بهار در یک سال 200 تن گلماهی بوده. در 2 سال آینده در اساس دستور و هدایت‌های سرور دولت این نشان داد تا به 1000 تن رسانده خواهد شد. سرور دولت محترم امامعلی رحمان اثنای شناسایی با شرایط فراهم گردیده در طربخانه تازه بنیاد و مسئولان جهت در سطح بلند به راه ماندن خدمت رسانی به مهمانان و سیاحان داخلی و خارجی و معرفی فرهنگ بلند مهمان نوازی تاجیکانه دستور و سپارش‌های مشخص دادند. اطراف انشاءات با اسلوب خاص گلکاری و سبزکاری شده در صحن آن 3 فواره بنیاد شده است. همچنین برای واسطه‌های نقلیات میزاجان با 140 جای توقفگاه موجود می باشد. شبانه روشنایی بینای طربخانه به حسن این موضع زیبایی خاص ضم می نماید. راهبریت جمعیت دارای مسئولیت محدود بهار آینده نقشه دارند که در زمینه شرایط خوب صاحبکاری در کشور باز 2 عدد چنین طربخانه‌های زمانوی را در شهر دوشنبه ساخته به استفاده دهند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اقدام راهبریت و کارمندان جمعیت دارای مسئولیت محدود بهار را در سمت رشد ساحه ماهی پروری، سیاحی و تأسیس جایهای نوی کاری نمونه ارزیابی کرده به مسئولان دخلدار برای دستگیری همه‌جانبه از این گونه تشبس‌های سازنده دستور و سپارش‌های مشخص دادند. توجه خاصه راهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان و تلاش‌های پیگیرانه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه پایتخت مملکت را به یک شهر آرزوها تبدیل داده است و سیاحان زیادی را مفتون کرده و آنها می‌خواهند در فرصتی برایشان دسترس به تاجیکستان آیند و از زیبایی‌های این شهر لذت برند. واقعاً شهر گلباغ دوشنبه همه ساله زیباتر و محبوبتر می گردد. شهر دلها، شهر مهر و صداقت، شهر صلح و وحدت که گلهای رنگارنگش زندگی ما را زیب و زینت می بخشند، با اقدام و تشبسهای اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و تلاش‌های پیگیرانه رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی همچون گهواره کمالات و انکشاف و پیشرفت ملت شهری امید و آرمان‌ها آباد و زیبا می‌گردد. جهانگیر سفرعلی زاده گزارش می‌دهد. پایتخت تاجیکستان زیبا منظر شهر دلارای دوشنبه نگین تاج ملت است
гулгашту хиёбон ва боғҳои фарҳангию фароғатии пойтахт гулистони нақшинро мемонад. аз файзу баракати истиқлолият ва заҳмати фарзандони шарифу фарзона шаҳри душанбе ба як чаманзори пургул, бӯстони нозанин ва ба як шаҳри дилоро табдил ёфтааст. пиру барно ҳамагӣ дарк мекунанд ки ин замини зархезу файзбор, ин хоки муқаддаси пурганҷро танҳо меҳру муҳаббат, меҳнати созандаву самимӣ сарсабзу хуррам хоҳад кард. мо шукронаи оромии ин тоҷикистони мо, ин шаҳри душанбе ва ин биҳишт осори мо шукрона мекунем. маҳз талошу заҳматҳои пешвои муаззами миллат аст ки мо модарон шабҳо бо дили пур хоб меравем ва ҳар саҳар кӯдакони худро ба кӯдакистон, ба мактаб бо пур аз хандаву пур аз меҳр равона мекунем ки онҳо барои худ, барои тоҷикистони худ, барои меҳани худ хизматҳои нишондода кунанд. таъмини амният ва истиқлолияту озодӣ кафили имрӯзу ояндаи дурахшони ҳар халқу миллат маҳсуб мегардад. дар ҳама давру замон пешрафти ҳаёти давлат ва ҷомеа аз суботу амният ва таъмини оромию тартиботи ҷамъиятӣ сарчашма мегирад. маҳз бо фидокорӣ ва ҷонисориҳои фарзандони бонангу номуси ватан имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи олам ҳамчун кишвари амну ором шинохта шудааст. ҳамин аст ки таҳти роҳбарии хирадмандона ва сиёсати дурбинонаву сулҳпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дастгириҳои мардуми шарафманди кишвар, ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳама самтҳои давлатдорӣ бо суръат рушд намуда дастовардҳои муҳим ва назаррасро соҳиб мегарданд. мо занон ва бонувони тоҷик ифтихор аз он менамоем ки дар чунин кишвари сулҳу субот, оромӣ умр бар сар мебарем. дар ватани биҳиштосои мо фарзандони мо таҳсил ва зиндагонӣ мекунанд. маҳз бо заҳматҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат аст ки тоҷикистони азиз ободу ором аст. дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ҷумҳурии тоҷикистон дар сархати кишварҳои амтарину оромтарини ҷаҳон қарор гирифта, дар асоси натиҷаҳои ҷаҳонии омӯзиши сатҳи дохилию байналмилалӣ ва амнияти шаҳрвандон тоҷикистон яке аз пешқадамҳо дониста мешавад. бибинед ки дар даврони истиқлолият ин қадар биноҳои замонавӣ сохта ба истифода дода шудаанд ки бисёр зебо аст. бо аҳлу оила ба бохҳо сайру гашт мекунем. бибинед ки модарони мо ва аҳлу оилаи мо тор дершабҳо дар боғҳо сайру гашт мекунанд. ин чӣ нишон медиҳад ки дар давлати мо, дар шаҳри мо оромӣ аст. дигар кишварҳои бисёр ҳам бузург нотинҷӣ ҳастанд. мо бояд шукронаи ин тинҷию оромӣ кунем ки мо бо дили пур ва бо хандаи кӯдакон дар ҳар як боғҳо сайру гашт мекунем. бо талош ва ғамхории пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамзамон корҳои наҷибу шоистаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ имрӯз душанбе ба шаҳри сабзу хуррам ва ободу пешрафта табдил ёфтааст. дар тамоми фасл шаҳри душанбе сарсабзу гулпӯш аст. мо бори нахуст дар тоҷикистонем. барои мо табиат ва зебогиҳои ин кишвар хоса шаҳри душанбе зиёд писанд омад. мо мардуми тоҷикро шоду масрур шинохтем. ҳамеша дар лабонашон ханда. ин аз осудагии комил ва хушбахтии мардум дарак медиҳад. барои мо самимияту меҳмоннавозии тоҷикон ки дар ҳар гӯша ҳатто бо забони хитои моро дуруду пешвоз мегиранд зиёд писанд аст. мо дар ин кишвар як чизи аҷибро эҳсос кардем. табиат бисёр зебо ва фораму дилнишин аст. табиат як сӯи масъала хоса меҳмоннавозии мардуми тоҷик беҳамтост. вақте моро дар ҳар гӯша пазироӣ мекунанд ва самимият нишон медиҳанд беҳад шод мегардем. душанбе шаҳри сулҳу ваҳдат, шаҳри сарсабз, шаҳри дӯстию иттиҳод аст. сайругашт дар кӯчаҳои душанбе барои ҳар як нафар писанд меояд. сарфарозии мо аз шаҳри шукуфон аст. имрӯз бо ифтихор гуфта метавонем ки ҳар як сайёҳи ба сарзамини мо омада аз тамошои шаҳри душанбе имкониятҳои сайёҳӣ қаноатманд мешавад.
барои сайёҳон ҳазорон мавзеъҳои сайёҳӣ мавҷуд аст ки рӯзҳои зиёд лозим аст то аз як мавзеи дилфиреб дидан намуда ба мавзеи дигар сафари хешро идома диҳанд. ман саҳар ҳастам, аз Оланд омадаем, аз Урупо. бор аввал аз Тоҷикистон бисёр хуш мегзарад ва воқеан бисёр чизое дидам ки фикр намекардам Тоҷикистон инқадар мақбул бошад. шунида будам мақбул аст ва оле ба чишмои худ дидам ва рӯз воқеан ҷоҳои мақбулиси зебоиро мебинам ва бисёр яъне воқеан хушайанд аст ва хуш мегзарад ва метавонам ба дӯстое ки дар Урупо ҳастанд бигӯям ки Тоҷикистон ҳатман метавонанд барои тафрих худ метавонанд ки ҳатман унҷа баранд ва бигзаранд вақти хуш метавонанд дошта бошанд. имрӯзҳо ҳар як гӯшаи шаҳри душанбе ба макони таърихӣ зебову дилфиреб ва сайру гашти сокинону меҳмонони пойтахт табдил гашта барои ҳар як фарди бедору худшиноси миллат боиси ифтихор мебошад, зеро иншооти бунёдшуда ва сохташавандаи он бо мақсади ҳифзи арзишҳои фарҳангӣ боз ҳам баландбардоштани ҳисси худшиносии миллӣ ва дар қалби шаҳрвандони мамлакат ҷой додани ғояҳои истиқлол ва озодӣ хоҳад буд. ما مادران خوشبخت تاجیکستان خطی نویرو خطی فرزندان برای استراحت به شهر دوشنبه اومدیم. اگر باور کنیم من وارد شهر دوشنبه شدم ما نشناختیم دوشنبه را. این یکی از خدمت‌های پیشوای ملتمون. شکرانه استقلال نکنیم ما کور میشویم. این همه برکت استقلال است. برای که ما رسیدیم تاجیکستان ما در همه جا آواز دلالش مشهور است. ما فخر میکنیم که ما تاجیکستانییم. برای که چخیلی که پرزیدنت جمهوری ما همه وقت میگه با پیش ما همه وقت باید با پیش حرکت کنیم. ما باید مادران فرزندان خودمون تربیت کنیم به هر خیرها نروند. دوشنبه قلبی تاجیکستان، شهر صلح، شهر دوستی، پایتخت دولت آزاد و صاحب اختیار تاجیکان و تاجیکستانیان، مأوای مهر، امید و ارمان تمام تاجیکان دنیاست. در دوران استقلالیت دولتی در زمینه تدبیرهای سازنده و سریوقتی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نوابسته به فضای مرکب سیاسی و اقتصادی جهان و ادامه یابی نامعینی های مالیوی رشد با سرعت اقتصادیات ملی تطبیق کرده شده است. طبق گزارش نوی بانک جهانی اقتصاد تاجیکستان در سال 2023 8.3% و در نیمه اول سال 2024 8.2% افزایش یافته است که این نشان دهنده خیلی نمایان است. طوری از این خبرنامه برمی آید رشد اقتصاد تاجیکستان توسط افزایش درآمدها از صادرات محصولات داخلی، بهسازی اینفراساختار، سیاست متوازن پولی و قرضی، نظارت میزان تورم و همکاری با ثمر با شریکان بین المللی حاصل شده، همچنین قرض خارجی دولت کم شده است. همکاران ما گزارش می‌دهند. бо талошҳои пайгирона ва пайвастаи пешвои маҳбуби миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷумҳурӣ раванди созандагиву ободкорӣ бо маром идома дошта нақшаву барномаҳои пешбинӣ гардида ҷиҳати таъмини рушди устувори иқтисоди миллӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии сокинони мамлакат лоиҳаҳои ҳадафмандона амалӣ гардида истоданд. маҷмӯи лоиҳаҳои сармоягузории давлатии амалкунандаи инфрасохторӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон дар умум 85 лоиҳа, 51 лоиҳаи грантӣ, 5 лоиҳаи қарзӣ, 29 лоиҳа дар ҳаммаблағгузории қарз ва грант, маблағи умумӣ 49,1 миллиард сомонӣ ё 4,5 миллиард доллари Штатҳои Муттаҳидаи Америкаро ташкил медиҳад. бо талошҳои пайгиронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷумҳурӣ раванди корҳои созандагиву ободкорӣ бо маром идома дошта нақшаву барномаҳои қабулнамудаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри таъмини рушди устувори иқтисоди миллӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии сокинони мамлакат равона карда шудаанд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 барои таъмини рушди устувори иқтисоди миллӣ тавассути ҷалби сармояи хориҷӣ эътибори махсус зоҳир намуда онро яке аз
ҳадафҳои асосии сиёсати иқтисодӣ эътироф намуда аст. лоиҳаҳои сармоягузории давлатии амалкунанда маҷмӯан аз 18 манбаъ татбиқ карда мешаванд. аз ҷумла дар маҷмӯи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ саҳми бонки ҷаҳонӣ 1,7 миллиард доллари амрикоӣ ё 37,4%, бонки осиёи рушд 990 миллион доллари амрикоӣ ё 21%, бонки аврупоии таҷдид ва рушд 604 миллион доллари амрикоӣ ё 13,2%, ҳукумати ҷумҳурии халқии Хитой 194,9 миллион доллари амрикоӣ ё 4%, бонки олмонии рушд 170,8 миллион доллари амрикоӣ ё 3,7%, бонки аврупоии сармоягузорӣ 154,8 миллион доллари амрикоӣ ё 3,4%, саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 134,3 миллион доллари амрикоӣ ё 30% ва дигар шарикони рушд 442,9 миллион доллари амрикоӣ ё ки 10%-ро ташкил медиҳад. ҳукумати ҷумҳурӣ дар стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 барои таъмини рушди устувори иқтисоди миллӣ тавассути ҷалби сармояи хориҷӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда онро яке аз ҳадафҳои сиёсати иқтисодӣ эътироф намудааст. аз худкунии маблағҳои лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ ба ҳолати 1 майи соли 2024 дар ҷумҳурии Тоҷикистон амалишаванда 5 лоиҳа маблағ 1,8 миллиард сомонӣ ё 167,6 миллион доллари Штатҳои Муттаҳидаи Америка. дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ҳадафҳои стратегии мамлакат аз қабили таъмини истиқлолияти энергетикӣ ва гузаштан ба истифодаи самараноки нерӯи барқ аз бунбасти коммуникатсионӣ баромадан ва табдил ёфтани кишвар ба кишвари транзитӣ, ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва таъмини дастрасии аҳолӣ ба ғизои хушсифат, вусъати шуғли пурмаҳсул ва саноатикунонии кишвар ҳамчун ҳадафҳои стратегии кишвар муайян гардиданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуданд ки ҳукумати мамлакат доир ба ислоҳоти низоми ҷалби сармоя, таҳияву пешниҳод ва татбиқи самараноки лоиҳаҳои сармоягузорӣ дар бахши воқеии иқтисодиёт, бахусус дар бахшҳои саноативу агросаноатӣ тадбирҳои зарурӣ андешанд. истиқлоли давлатӣ бузургтарин ва муқаддастарин неъмат, нишонаи олии ҳуввияти миллӣ, ифтихор ва номуси ватандорӣ, рамзи ҳастии миллати бостонӣ ва соҳибихтиёру соҳибдавлати мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад. баъди расидан ба озодиву мустақилият муҳимтарин дастовард ин таъмини сулҳу субот ба ҳисоб мерафт ки ба он мардуми шарифи Тоҷикистон ноил гардиданд ва ин замина баҳри рушди бомароми иқтисодиёту иҷтимоиёти ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакатро фароҳам овард. дар ин давра шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд низ аз файзи соҳибистиқлолӣ, фазои озод, тақвияти кори соҳаҳо, имкониятҳо ба соҳибкорон, ҷалби сармоя, тадбирҳои бунёдкориву ободонӣ вусъат гирифта, бо сохта ба истифода додани иншооти нави кору хизматрасонӣ, биноҳои истиқоматӣ, корхонаҳои саноатӣ, таълимгоҳҳо, муассисаҳои тандурустӣ, варзишиву сайёҳӣ, таъмиру таҷдиди иншооти мавҷуда рушду тараққӣ менамоянд. дар давоми 2.5 соли охир дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ беш аз 8000 иншоот бунёд, таъмиру навсозӣ карда шуданд ва ин тадбири муҳим дар дурдасттарин деҳоти мамлакат низ амалӣ мегардад. имрӯзҳо сокинони меҳнатдӯсти вилояти Суғд ҷиҳати истиқбол аз ҷашни 33-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои бунёдкорӣ, ободониро тақвият бахшиданд. шарҳи ҳамкоронамон Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ аз вилояти Суғд. истиқлолу озодӣ барои мо рамзи воқеӣ, ифтихор аз ватану ватандорӣ, бузургтарин имконияти давлатсозиву давлатдории мустақил, илҳомбахши азму талошҳои созанда ба хотири таъмин намудани рушди давлат, ободии ватан, зиндагии осоиштаи мардуми Тоҷикистон ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии ҳар як оилаи кишвар мебошад.
баъди ноил шудан ба ин неъмати олӣ дар давраи навин тамоми азму талош ташаббусҳои созандаву бунёдкорона ва нақшаву ҳадафҳои стратегияи ҳукумат ки дар замони соҳибистиқлолӣ таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон амалӣ гардиданд ба хотири муҳайё сохтани шароити зиндагии шоиста барои ҳар як сокини мамлакат равона шудааст. дар ин давра дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд корҳои бунёдкорию созандагӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ ҷалби сармоя татбиқи лоиҳаҳо саҳми соҳибкорону шахсони ватандӯст вусъати тоза гирифта ҳоло на танҳо дар маркази шаҳру ноҳияҳо дар 116 ҷамоати деҳот низ вобаста ба талаботи маҳал иншооти зарурӣ бунёд ва барои истифодаи аҳолӣ қарор дода шуданд. баҳри истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд бунёд таъмиру навсозии 12 000 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки вобаста ба эҳтиёҷот ва талаботи ҳамон маҳал дар қисми деҳот хатҳои нави оби нӯшокӣ кашида шуда муассисаҳои таълимию то мактабӣ марказу хонаҳои саломатӣ клубу китобхонаҳои нав боғу гулгаштҳо монфарши роҳҳо сохтмони пули нақлиётгард ва дигар тадбирҳои бунёдкории созандагӣ мувофиқ ба нақша ва татбиқи лоиҳаҳо ҳаҷми зиёди корҳо анҷом дода шуданд. дар ин давра танҳо дар соҳаи маориф 49 иншооти соҳа бо 9313 ҷой нишаст, аз ҷумла дар назди 43 муассисаи таҳсилоти миёнии умумӣ 284 синфхона бо 8520 ҷой нишаст. дар соҳаи варзиш бошад 74 иншооти варзишӣ, аз ин 16 толори варзишӣ, як корти теннис, як ҳавзи шиноварӣ ва 56 майдончаи варзишӣ ва маблағи умумӣ зиёда аз 35 миллион сомонӣ. 700 коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ ба нақша гирифта шуда қисми зиёди корҳо анҷом дода шуданд. ва агар ҳар соҳаро дар алоҳидагӣ мисол оварем, чунин тадбирҳои назаррас дар ҳамаи соҳаҳо рӯи кор омаданд. аз ҷониби идораи сохтмони асосии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд бошад 100 иншооти калону лоиҳавӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ сохта мешаванд ва ҳоло дар зиёда аз 50 иншоот корҳо анҷом ёфтаанд. ҳоло корҳо дар як қатор иншооти самту соҳаҳои гуногун ки дар асоси дастури пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд амалӣ мешавад идома дорад. бунёди бинои иловагии маркази саратоншиносии вилояти суғд аз тадбирҳои муҳими беҳдошти саломатии аҳолӣ фароҳам овардани шароити корӣ ба табибон ба ҳисоб меравад. иншоот 5 ошёнаро дар бар гирифта корҳои сохтмониро бинокорони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди евростройсервис ки таҷрибаи бунёди чунин биноҳои муҳташамро дорад анҷом медиҳанд. корҳои сохтмонӣ тибқи нақша идома дошта барои босифат ва дар муҳлат анҷом додани кор сохтмончиён машғули кор мебошанд. дар бинои нав ҳуҷраҳо барои 150 кати бистарӣ шӯъбаҳои эҳё ва ҷарроҳӣ ҷойгир карда мешаванд ва ин барои муоина, ташхис, бистарӣ ва табобат имконияти беҳтар ва мувофиқ ба замони муосир фароҳам оварда мешавад. маблағгузории соҳаи тандурустӣ сол аз сол зиёд гашта истодааст. бо сохта ба истифода додани бинои мазкур шароити корӣ барои кормандони соҳаи тандурустӣ, шароити ташхису табобат барои беморон боз ҳам беҳтар хоҳад гашт. чунин ғамхориҳои ҳукумати кишвар мо кормандони соҳаи тандурустиро водор месозад ки баҳри барқарорсозии саломатии мардум дучанд хизмат расонанд. ҳамзамон аз ҳисоби буҷети давлатӣ бо лоиҳаи зебо бинои иловагии маркази клиникавии эндокринологии вилояти суғд оғоз ёфтааст ки бино низ аз 5 ошона иборат буда барои 120 кат бо тамоми шароити зарурӣ пешбинӣ шудааст. биноҳои нав фароҳамсозии шароити мусоид барои табибон имконият медиҳад ки қабулу ташхис ва табобати беморон дар оянда боз ҳам беҳтар ба роҳ монда шавад. дар шаҳри хуҷанд бунёд шудани маҷмӯи варзишии суғд арена дар кӯчаи сердарё барои машқу тамрини ҷавонон наврасон ба варзишу тарбияи ҷисмониро фароҳам меорад. мувофиқ ба лоиҳа бино бо таваққуфгоҳи нақлиётӣ, ҳуҷраҳои истироҳатӣ, гигиенӣ, толори машқу тамрини намудҳои варзиш, баргузории мусобиқаҳо ба талаботи сатҳи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мешавад. ҳоло корҳои сохтмонӣ баҳри бунёди маҷмӯи варзишии суғд арена идома дошта беш аз 30 нафар бинокорони маҳаллӣ бо ҷои корӣ таъминанд ва корҳо мувофиқ ба нақша пеш меравад. дар ҷамоати деҳоти исфисори ноҳияи бобоҷон ғафуров бошад аз навбарқарорсозии варзишгоҳ идома дорад ки дорои 6000 ҷои нишаст мебошад. фароҳам овардани шароит имконият медиҳад ки ҷавонон дастаи футболи наврасони деҳа дар шароити беҳтар машқу тамрин карда бозиҳои рафиқона анҷом диҳанд. боиси ифтихори мо ҷавонон аст ки имрӯз варзишгоҳи деҳоти исфисор аз навсозӣ шуда истодааст. солҳои тӯлонии ин варзишгоҳ фаъолият
намекард, барои варзишгарон шароит муҳайё набуд. бо дастгирии пешвои муаззами миллат имрӯз барои мо ҷавонон ва варзишгарон як иншооти бениҳоят муҳим аст ки барои рушди футбол нақши муҳимро мебозад. дар ноҳияи бобоҷон ғафуров баҳри истиқбол аз ҷашни миллӣ дар давоми 2 солу 6 моҳ 720 иншоот бунёд ва таъмиру навсозӣ карда шуданд. мувофиқ ба нақшаи генералӣ дар маркази ноҳия шаҳраки ғафуров шафати роҳи нақлиётгарди хуҷанд бобоҷон ғафуров сохтмони биноҳои баландошёнии истихоматӣ идома дорад ки дар баробари дигар биноҳо ва маркази ноҳия зебоии дигар мебахшанд. сохтмон баландошона дар маркази савдо ва хидматкунӣ дар осонаи аввали он сохта мешавад. биноҳои замонавӣ хушрӯй мешавад. ин бино дар ноҳияи бобоҷон ғафуров шаҳраки бобоҷон ғафуров ҷойгир мебошад. дар ин ҷо 30 нафар коргаро бо ҷои корӣ таъмин карда шудагӣ аст кор карда истоданд. дар ноҳияи Аш дар корҳои бунёдкорию созандагӣ соҳибкорону аҳолӣ низ саҳми фаъол мегузоранд. дар деҳаи дӯлонаи ҷамоати деҳоти меҳробод аз ҷониби соҳибкор Абдулҳамид Ҷураев бинои нави хонаи саломатӣ идома дорад ки барои солимии аҳолии деҳа пешбинӣ шудааст. ҳамзамон баҳри таъмини эҳтиёҷоти муассисаи таълимии деҳа бо оби нӯшокӣ дар масофаи 7 километр хати об кашида шуда ҷиҳати бунёди 8 симхонаи иловагӣ ва 4 утоқи фаннӣ корҳо оғоз ёфтанд. дар вилояти Суғд соли равон мунфарш ва таъмири ҷорӣ 1005 километр роҳҳо анҷом дода мешавад ки аз ин 122 километр мунфарши асосӣ мегардад. баҳри иҷрои корҳо дар баробари ташаббусҳои давлатӣ сокинону соҳибкорон шахсони накӯкор саҳмгузорӣ карда маблағи барои адои ҳаҷ захира намудаи худро барои ободии роҳ сарф намуданд. дар деҳаҳои ноҳияи Ашт 50 километр, ноҳияи бобоҷон ғафуров 10 километр, ноҳияи Спитамин 7 километр мунфарши асосӣ карда шуданд ва боз ташаббусҳои нек дар шаҳру ноҳияҳо идома дорад. дар вилояти Суғд 12 000 иншоот ки мувофиқ ба нақша бунёд ва таъмиру навсозии онҳо то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст, то ин муддат дар 8 000 иншоот корҳо анҷом ёфтанд ва дар оянда боз бояд 4 000 иншоот бунёд таъмиру таҷдид карда шавад. имрӯзҳо сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дастаҷамъона корҳои бунёдкорӣ, созандагӣ, ободию тозагии маҳалро тақвият бахшида баҳри истиқболи ҷашни 33-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон омодагӣ доранд. баҳри таҷлили сатҳи баланд ва бо дастовардҳои назаррас истиқбол гирифтани ҷашни миллӣ боз як қатор иншооти самту соҳаҳои гуногун барои истифода омода карда шуданд ки дар беҳтарсозии шароити маҳал ташкили ҷойҳои корӣ мусоидат карда армуғони шоиста ба ҷашни миллӣ мегардад. маҳмуд аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ, вилояти Суғд, барномаи Тоҷикистон. рушди соҳаи кишоварзӣ яке аз муҳимтарин василаи баландбардоштани некуаҳволии мардум ва коҳиш додани сатҳи камбизоатӣ дар мамлакат дониста мешавад. дар ҳамин замина баҳри фаъолияти пурсамари кишоварзон ва афзоиш додани маҷмӯи истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат тамоми имконияту шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. кишоварзони минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ки аз ҳама гуна дастгириҳо баҳраманд ҳастанд, бо истифода аз имконоти фароҳам буда сол то сол дар самти фаровонии истеҳсоли маҳсулоти истеъмолӣ ба нишондиҳандаҳои беҳтару бештар ноил гашта истоданд. ҳоло мавсими ҷамъоварии ҳосил ва кишти такрорӣ бо маром ҷараён дорад. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. барои мардуми Тоҷикистон кишоварзӣ яке аз шуғли муҳиму асосӣ ва сердаромад маҳсуб меёбад. имрӯз дар ҳама минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри рушди соҳаи кишоварзӣ имконоти зарурӣ фароҳам оварда шудааст. минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон барои ривоҷи ҳама бахшҳои соҳаи кишоварзӣ дорои имкониятҳои фаровон аст. иқлими мусоид, таъмини оби полезӣ барои обёрии заминҳои корам, замини ҳосилхез, дастгириҳои мунтазам аз ҷониби ҳукумати мамлакат ва дар ҳамин замина дастрасӣ ба тухмиҳои хушсифат ва техникаҳои соҳавӣ аз муҳимтарин имконот барои хоҷагидорон аст. дар ҳама шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб кишоварзон дар самти иҷрои кишти асосӣ ба натиҷаҳои арзанда ноил гардиданд. нақшаи дурнамои кишти асосиро барзиёд иҷро намуда, ҳоло ки мавсими ҷамъоварии ҳосил идома дорад, нисбати солҳои қаблӣ самари дастранҷи деҳқонон фаровону бештар арзёбӣ мегардад.
соли равон кишоварзон дар кишти асосӣ дар майдони 97493 гектар ғала кишт намуда то имрӯз наздики 257000 тонна маҳсулот ҷамъоварӣ карда шуда дарави ғала дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳо идома дорад. ҳамчунин дар масоҳати 5738 гектар кишти сабзавот ба роҳ монда шуда аз он 151564 тонна маҳсулот ҷамъоварӣ гардида ин раванд ҷараён дорад. картошка ҳамчун маҳсулоти асосӣ ва дар рӯзгори мардуми кишвар бештар истифодашаванда мебошад, сол то сол баҳри афзун намудани ҳосилнокӣ майдони кишти картошкаро ба таври васеъ ба роҳ монда аз таҷрибаи олимону мутахассисони соҳа низ босамар истифода мебаранд. ҳамин аст ки имсол деҳқонони минтақаи кӯлоб кишти картошкаи барвақтиро дар майдони 3953 гектар ба роҳ монда то кунун 56.4% маҳсулоти киштшуда ҷамъоварӣ шудааст. аз лиҳози маҳсулоти полезӣ низ дастовардҳо беҳтару бештар аст. майдони умумии кишти маҳсулоти полезӣ дар соли ҷорӣ 3905 гектарро ташкил дода дар натиҷаи меҳнати аҳлона деҳқонон аз ин ҳисоб то имрӯз наздики 88000 тонна маҳсулоти хушсифат ҷамъоварӣ намудаанд. дар самти боғпарварӣ низ хоҷагидорон натиҷаҳои хубу назаррасро соҳиб шуда ба гирифтани ҳосили фаровону хушсифат ноил гардиданд. боғпарварон аз аввали мавсим инҷониб 28260 тонна мева ба даст оварда дар таъмини бозорҳои маҳаллӣ бо маҳсулоти ватанӣ саҳми арзанда гузошта истодаанд. кишоварзони ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ бо истифода аз имконоту шароити мусоиди фароҳам буда давра ба давра дар афзоиши маҷмӯи истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил шуда истодаанд. истифодаи мақсадноки ҳар қитъа замини корам аз ҷониби хоҷагидорон ва рӯёнидани азду зиёда ҳосил ба беҳтаршавии сатҳи некуаҳволии мардум ва фаровонҳосилии маҳсулот дар бозорҳои дохилӣ мусоидат намуд. тибқи маълумотҳо масоҳати умумии қитъаҳои замини корам дар ноҳия 13226 гектарро ташкил медиҳад. имсол аз ҷониби кишоварзони ноҳия дар кишти асосӣ дар майдони 272 гектар картошка ва 380 гектар пиёз кишт гардида буд ки ҳосили он пурра ҷамъоварӣ карда шуда дар қитъаҳои замини холигашта кишти такрорӣ дигар маҳсулотро ба роҳ мондаанд. тибқи нақшаи дурнамо дар ҳама бахшҳои хоҷагидорӣ 8000 гектар кишти такрорӣ бояд гузаронида шавад ки то ҳол 96% нақша иҷро гардидааст. хоҷагидорони ҷамоати деҳоти меҳнатободи ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ бо истифода аз имконоти мавҷуда дар иҷрои нақшаи дурнамо ва таъмини фаровонии маҳсулоти истеъмолӣ пешсаф буда ҳамасола аз ҳар қитъа замини корам азду зиёда ҳосил ба даст меоранд. яке аз бахшҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ ки деҳқонон дар ин самт натиҷаҳои дилхоҳро ноил мекарданд шолипарварӣ мебошад. кишти такрории шолӣ дар ноҳия ки нақшаи дурнамо 970 гектарро ташкил медиҳад барзиёд иҷро гардида имрӯз маҳсулоти киштшуда нашъунамои хуб дорад. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти меҳнатобод дар умум 10335 гектар заминҳои корами обӣ мавҷуд мебошад. аз он ҷумла 800 гектар дурнамои кишти шоли мо аст ки ба имрӯз мо ҳамин дурнамои 800 гектаре ки дар ҷамоати мо вобаста шудааст ба 1000 гектар расондем. чӣ хеле ки шумо дида истодаед аллакай дору якм ғизо якма додани шолиҳо ба идном расидааст. деҳқонони ҷамоати мо бисёртар ба ин пахтакорӣ баъд ҳосили дуюм бисёртар шоликорӣ барои он ки заминҳои мо ҳамаш заминҳои клол аст ҳосили шолӣ нағз медиҳад бисёртар ба шолӣ баъд ҷугории донагӣ мисол мош лубиё то се ҳосила мегиранд. парвариши пахта низ ҳамчун маҳсулоти сердаромад дар ноҳия ба таври хуб ба роҳ монда шудааст. ин навъи маҳсулот дар майдони умумии 5960 гектар кишт шуда нашъунамои ниҳолон дар ҳоли имрӯз хуб ба назар мерасад ва деҳқонон аз самараи дастранҷи худ гирифтани ҳосили дилхоҳро интизорӣ доранд. дар хоҷагии 58 гектар замина 30 гектараш пахтай дигаш гандаму шоливу палака ҳамин хел чизо кардем. мо то ҳозират ҳар як гектар замин 30-35 центнери гандам ҷамъоварӣ кардем. ҳосили такрорӣ бо пахта 4 гектари дигар коридем. ҳар дигаш ҷои гандам мора шолӣ кардем. мо ҳамагӣ 30 гектар замин дар пахта дорем. аз он ҷумла 26 гектараш пахтаи барвақтия ният дорем ки аями чизам то 30-35 центнери ҳосил ҷамъоварӣ кунем. дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи кӯлоб имрӯз кишоварзон дар самти ҷамъоварӣ ва захиранамоии хӯроки чорво низ натиҷаҳоро афзун карда истодаанд. кишоварзони ноҳияи Темурмалик дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳо дар самти кишту парвариши ҳама гуна маҳсулот ва ҷиҳати коҳиш додани маҳсулоти воридотӣ ва саҳм гузоштан дар истеҳсоли маҳсулоти содиротӣ то рафт ба дастовардҳои рӯзафзун ноил гашта истодаанд. имрӯз дар ноҳияи Темурмалик дар майдони 11432 гектар зироатҳои ғалладонагӣ кишт карда будем. имрӯз дар ноҳия ҷамъоварии зироатҳои кишоварзӣ аз қабили ғалладонагиҳо гандум, ҷав, лубиёгиҳо, картошка ва
сабзавот ҷамъоварӣ карда истодаанд. имсол бинобар сабаби боришоти бисёр боди ҳаво мусоид омаданд, истеҳсоли ғалладонагӣ ҳам нисбати соли гузашта нағз мебошад. картошка, пиёз ҳам ҳосилнокиш нисбати соли гузашта 5-10 сантиметр зиёд мебошад. дар доираи дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мо нақша чорабиниҳо таҳия менамоем. боз ҳам барои фаҳмондани роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ корҳои фаҳмонданиро зиёд намуда боварӣ дорем, ки дар оянда боз ҳам ба натиҷаҳои хубтар ноил мешавем. имрӯз хоҷагидорон бо истифода аз тавсия ва таҷрибаи мутахассисону олимони соҳа дар фаровонии маҳсулот муваффақ шуда дар татбиқи ҳадафи стратегии мамлакат саҳмгузорӣ карда истодаанд. айни ҳол нашъунамои маҳсулоти кишти такрорӣ низ бисёр хуб ба назар мерасад. деҳқонон майдони кишти пахтаро низ нисбати солҳои қаблӣ зиёдтар намуда то ба ҳол дар коркарди qaторҳои ниҳолон нашъунаморо ба таври шоиста таъмин кардаанд. сол то сол беҳтаршавии шароиту имконот баҳри фаъолияти пурсамари кишоварзон ва ба ин васила таъмини фаровонии маҳсулот дар бозорҳои ватанӣ самар аз пойдории истиқлолияти давлатӣ ва нишони болоравии сатҳи некуаҳволии мардум мебошад. олим носирзода, олими мирзо, хуршеди нодирхон аз минтақаи кӯлоби вилояти хатлон барои барномаи таҳлилии тоҷикистон. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилооти таҳлилии тоҷикистон. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.